ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора. мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан дорем, метавонем ки дар номераи имо ватсап роя кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ватсаптон подлиса кунем. марҳамат, рафтем. Якм хонаи фурӯшӣ. Якм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Фархор, дар ҷамоати деҳқон Ариқ, яъне ки деҳаи обшорон мешавад. ҳамин хел маълумот аст. заминаш 6.5 сотиқ замин дорад ки 14 хона кардаги тайёра ки обсвет дорад. дар дуруни хона баня, ошхона, дегдорхона, оғол инош дар берун аст ки гирди хона се тарафаш бо семоблокати маҳкам карда шудааст. агар ки шумо савдотон мувофиқ гирад, чорум тарафша маҳкам карда ба шумо метиҳанд. бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. дарахтони мевадиҳанда ҳам обсеш бе проблема. фақат метавонед зиндагӣ ремонтам ремонти нав кардаги аст ки дӯстон, ҷош-ҷои нағза бе ягон камбудӣ. фурӯхта мешавад бо нархи 135,000 сомонӣ ки боз ҳамира муомила ва савдо мекунем ки хел нархуда аз ноҳияи Фархор ёфтан хона қинаки хонаи тайёр бо таъминболи 6.5 сотиқ замин дорад. 14 хона кардаги тайёра. марҳамат, рақамошон дар поёни видео аст. имо ҳам дорад, метавонед ки бештар маълумотша аз худашон гиред. хона калидор веран ҳамаш қоидави аст. ҳамаи шароитҳои зиндагиша оварда муҳайё кардагиан, ремонтшам нав кардагиан. марҳамат, занг зад бештар маълумотша гиред. шумо агар ҳамин хел хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ки замин, квартира, мошин, дар номери имо ватсап роя кунед. мо дар видеои оянда чотка карда рекламаш мемонем ва лайкота намонед. видеонавори моро подлиса кунед. чӣ хонаи дар кора дар мо нависед, албатта кофта ба шумо пешкаш мекунем. замини фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар посёлкаи Наврӯз гуфтагиҳои соҳибшон. замин 5 сотиқ замин дорад ки гирдаш бо семоблокати маҳкама ва фундаментҳои ошхона, ҳуҷратхона, ҳаммомша ҳамин хел хонаҳош уже фундаментҳош рехтагӣ аст ки дар инҷа обсвет ҳаста мега соҳибшон. фақат яъне ки медароин амун стройкаи хонатона сар мекунем ва санг хокам дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 100,000 сомонӣ ки боз арзон мекунем мега ва савдои хубам мекунем мега дар назди ҳамин замин. ба акадам дӯстоне ки аз шаҳри Ваҳдат агар ҳамин хел замин лозим бошад, рақамошон аст, метавонед бештар маълумот гиред. ҳамаи шароитҳош мега тайёр аст ки дар инҷа уже одамо зиндагӣ кардасанд, ба дили мувофиқ худатон хона карда мегирен. марҳамат, бештар маълумотша аз ҳамин рақамҳо метавонед фаҳмед. квартираи фурӯшӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар 9 километр гуфтага соҳибшон, дар наздики бозор. духонага квартира аст ки дар 4 ошона қарор дорад. 48 квадрати метр, обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, мебел, шифонер, кухни, гарнитур, яъне ки қолин, палас. хоб бо ҳамаи шароитош яъне ки таъмин аст. хона срочна фурӯхта мешавад бо нархи 286,000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам мешавад. дар наздикии хона, бозор, мактаб, мағоза, ҳамин хел чизҳои лозимӣ ҳаст. ба кадом дӯстоне ки агар ки ягон маълумоташ фаҳмона бошад, рақамошон аста, метавонед занг зад бештар маълумоти пурраша аз соҳиби ҳамин квартира гирен. хоҳиш кардагам фақат одамони харидор занг задан мега беҳуда барои нарха пурсидан занг назанан, камтар муомила мекунем мега. дар назди квартира домам, яъне ки 4 ошона аст. дӯстон, марҳамат, дигар маълумотша гиред. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар ноҳияи Кушони, яъне ки дар даромади совхози Файзали якум мега соҳибшон. замин 4 сотиқ замин дорад ки 15 хона кардаги тайёра ки беҳтарин ремонткати омода ҳаста мега. якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, дегдорхона, аловхона, ҳамин хел газхона, ҳамин хел чизҳо отделни ҳаста мега. гирдихона, полни худ маҳкам аст. дарахтони мевадиҳанда, рӯи ҳавлишам стяжка ва гулҳои зебо, пешхонакати об мегзарад мега. ҳамаи шароитҳои зиндагиш яъне ки муҳайё мега соҳибшон.
دوستان عزیز معلوماتش بسیارتر است خب دیگه‌ش از خودشون میگیرن با همه شرایط‌های زندگی میگه تیار هست میگه خونه نرخش 260,000 سومونیه که باز معامله میکنه میگه اگر با کدومی که اگه معلوماتش فهمونا باشد رقمشون در پایین ویدیو است که میتونید زنگ زد بیشتر معلومات بگیرین ممکنه که ما اگه معلومات اگر که خطا فهمیده باشیم از خودشون میگیرن مرحمت زنگ زد با یک بار دیگه پرسید نستیک سلوچی کвартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Маяковский гуфтагии соҳибшум як хонага квартира аст ки дар якум ошхона қарор дорад 30 квадрати метре ки обсве дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом дута балкон хобият ага бо агарот ҳам дорад мега соҳибшум ки ва дута дига подвал антени база ва термис хоб мега садик дар пеши ҳамин квартира аст ва мактабам наздик аст ҷои варзишгоҳ дорад яъне ки мағоза дар пеши квартира ва ҷои парк ҳам мега дар пеши квартира аст лобои транспорт мега ба пеши квартира кати мегзара дӯстони азиз хай ҷош беҳтарин ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст бо агароча подвал ҳамаш қоидави будае фурӯхта мешавад бо нархи 287,000 сомоние ки боз арзон мекунем мега соҳибшон кадоми одамои харидори аниқ бошад рақамошон дар поини видео аст ки метавонем бештар маълумоти пурраша аз соҳиби ҳамин квартира гирем марҳамат хонаи фурӯши назди ҳавлига аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ мега ва ҳам ноҳияи рӯдакӣ дохил мешаванд тарафҳои зарафшони Душанбе чоряканро дохил мешаванд мега соҳибшон заминаш 3 сотиқ замин дорад ки 14 хона кардаги тайёра якта ошхона ҳоҷатхона ҳамомшам дар дурни хона аст гирди хона маҳкам обсве дорад яъне ки хонаош барои зиндагӣ кардан сатфои тайёра ремонти беҳтарин кардаги аст ки дӯстон фақат медорен зиндагӣ мекунен хона ҳамаи шароитош аст хабо дига маълумотша мегирен нархаш 260,000 сомоние ки бо савдо мекунем мега дар назди хона бо ҳамаи чизу чораш мега фурӯхта мешавад дар ҳамин хона чизе ки ҳаст бо ҳамаи чизу чораш яъне ки фурӯхта мешавад фақат савдо мега дар назди хона обсвеча бе проблема дӯстони азиз ба кадоми шумо агар ҳамин вариантош мувофиқ бошед ягон маълумотша нафаҳмида бошед рақамошон аст ки метавонед занг зад бештар маълумоти пурра ва садфоизаша аз соҳиби ҳамин хона гирен хоҳиш мекунем ки лайкото намонед ва видеонавори моро дар имо ватсапто подлиса кунед квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд дар 31 микрорайон қарор дорад духонага квартира аст ки дар 3 ошхона қарор дорад 45 квадрати метре обсведаш ҳаст ошхона ҳоҷатхона ҳаммом термис кондитсионер яъне ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст ки обсвед гармам аст дар поёни хона супермаркет мега наздик садик ва мағоза ҳамин хел раби роҳи калон ҳамин хел чизо ҳаст фурӯхта мешавад бо нархи 270,000 сомоние ки бо савдо ва муомилаи нағз мекунем мега яъне ки кадоми харидори аниқай аваз биёд квартира аз пеш бинад баъд савдоша мега қатъи ҳамин ман мега соҳибшон мекунад рақамошон дӯстон аст кадоме ки аз шаҳри Хуҷанд агар лозим бошад ҳамин квартира метавонед занг зада бештар маълумот чагирен ёки рафта бинен шумо агар дӯстон ҳамин хел квартираи фурӯшӣ ёки хонаи заминӣ ёки замини холи мошин чизе ки барои реклама дошта бошем барои фурӯхтан метавонед ки суратоша қатъи маълумотош дар номераи имо ба мо партоед мо дар видеои оянда рекламаи хушрӯ карда дар фурӯш мемонем хонаи фурӯшии назди ҳавлига аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри бохтар яъне ки дар наздикии аэропорт кӯчаи механизатор мешавад ҳамин хел маълумот заминаш 7 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардаги аст дӯстони азиз обсве дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом гирди хона маҳкам аст яъне ки канали обам дар наздикии ҳамин хона аст ки дайраи калон як 200-300 метри наздикии ҳамин хона аст хай бо бештар маълумотҳои наздикиш дар аэропорти қурғонтепа дар наздикии ҳамин хона аст боз ҳамхали фундаментҳои як чанд ошхона ҳоҷатхонаша аделни бо рехтагӣ дорад хай бо бештар маълумотша мегирад нархаш 180,000 сомоние ки бо савдо ва муомилаи хубам мекунем мега соҳибшон ба кадоме ки агар лозим бошам хел хонаи замини рақамошон аст метавонед бештар маълумотша аз соҳибашон гиред квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дӯстони азиз назди бозорчаи гулистон гуфтагии соҳибшон чӣ хел ки шумо хоҳиш кардем аз шаҳри ваҳдат квартира монем на баҳри шумо пешниҳод кардем дӯстони азиз духонага квартира аст ки дар 5 ошхонааш қарор дорад 47 квадрати метре
обсветаш ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, яъне ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст, ки ҷои нағза мега соҳибшон, яъне ки дом навастройкаи нав астае, ки ремонтош тайёр астае, уже ҳама зиндагӣ кардаастае. Кадоме ки агар квартира аз шаҳри ваҳдат боша, худаш медонад аз куҷо қарор дорад ва чӣ хел маълумотша хайбо рафта мегиранд ёки занг мезананд. нархаш 250 000 сомон, ки боз арзон ва муомила мешавад дар назди квартира бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш омода аст, ки 47 квадрати метрае. Маромад зангза бештар маълумоти пурраша аз соҳиби квартира метавонед ки фаҳмед. дӯстони азиз, хоҳиш мекунем ки ҳам як дона лайкҳои бепултон намонед, ҳами меҳнатҳои моро қадрдонӣ кунед ва видеонавори моро имконияташ бошад дар имотон подлиса кунед, ҳамин силкаша аз ютуб гирифта. квартираи фурӯшии навбатӣ аст, дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар 10 микрорайон гуфтагӣ аст, ки Ориентир, яъне ки Гулҷаҳон ҳамихе райони маълумот додагӣ астанд. 10 микрорайон Ориентир, Гулҷаҳон. Духонага квартира аст, дар 3 ошхона қарор дорад, 41 квадрати метр, обсветаш аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, тервис, телевизор, яъне ки абои задагӣ аст, хона бо шароитҳои зиндагиш таъмин аст, ремонтош навай барои зинда кардан 100% мешавад, ки духонага квартира. дӯстон аз нархаш 204 000 сомон, ки бо арзон мекунем, мега нархаш 204 000 сомонӣ муомилаи хуба мега дорад. кадоме ки маъқул карда бошад, рақамошон дар поини видео мемонем, метавонед занг зада бештар маълумотша гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аст, дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. чӣ хел ки шумо хоҳиш мекунед ай ноҳияи Ёвон баҳри шумо квартираи арзон ай Ёвон, яъне ки ҷоми гуфтагӣ аст, райони ҷоми 144. хай маълумотш дӯстони азиз ман нафаҳмидам, маълумотш камтарак ба ман нофаҳмо аст, хай дигар маълумотша мегирем. секхонага квартира аст, ки дар 3 ошхона қарор дорад, 70 квадрати метр. секхонага квартира дар 3 ошхона 70 квадрати метр мега соҳибшон. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, яъне ки ванна ҳамаш отдельно аст, ки ремонти беҳтарини зиндагӣ кардагӣ аст, ки дӯстони азиз медарад зиндагӣ мегирад, ремонтош навай. фурохта мешавад бо нархи 220 000 сомон, ки бо арзон ва муомила мекунем, мега ҳамаи шароитҳои зиндагиш аст, ки намедонам бо чизи чораш яки без чизи чора иша гуфтагӣ нестанд. агар шумо ами вариантошон мувофиқ бошад, рақамошон дар поини видео мемонем, ки занг зада бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин квартираи фурӯшӣ метавонед фаҳмед. дӯстон аз боз ҳам такрор шавад, агар шумо мошини фурӯшӣ доред, ки хона, замин, квартира, дар номери имо васап партед, мо дар видео оянда ҳамихе реклама мемонем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст, дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар центр. дӯстони азиз, хай бештар маълумот аз худашон. як хонага квартира аст, ки дар 3 ошхона қарор дорад, 47 квадрати метр, ки дар нуш калон аст, агар ки хоҳед хонага мекунед, агар ки худтон хоҳед. обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамомша отдельно аст, дар дорони хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш мега ҳастай, трезаҳои нав, термис, кухни гарнитур, яъне ки ҳама хел чизҳои лозимира мега соҳибшон оварда монде. дар пеши дом мега, яъне ки садик, яъне ки мактаб, ҳама хел чизҳои лозимӣ аст, магазини калон, ҳама хел чизҳои даркорӣ ҳастай. фурохта мешавад бо нархи 175 000 сомон, ки бо савдо мекунем, мега дар назди квартира, ки шаҳри Турсунзода, яъне ки 9 микрорайон, ҳама хел маълумот аст, хай бо намедонам ёки мо неправилно нахондем, ёки чун ниторӣ кардем, хай рақамошон аст, бештар маълумотша аз ҳамин рақамошон мегӯям. дӯстони азиз, ин буд ки 12 хонаҳои фурӯшӣ доштем, пешкаши шумо кардем. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо, то видеои боздид.